алейкум бардаро подписчикои ютуб канали главни мо шумо топ мошино ҳама каса созен хубен акҳо дударо апоқ варо ҳама каса хуш омаден бардаро масадка кадоме медонед ромадан барбар навора стоп кунед ягдонаи лайкора бизанед кадом меҳмон нестем бидонед подписатсия кунед зангулачаи канала давсе монед мек мо барзами барои дастгирии беҳтарини шумо калао пӯст задем савдо кардем мошини арзон ва арзанда мепартонем шумо тамошо кунед харидорӣ кунед бардаро чӣ хеле ки медонед спонсори кори мои старт бозии бурдноки мо насиб боша финалшам аниқ кардагем бардаро ҳами адурӯзода финалш аниқ 100% ша бардаро масадқа бидорен айҳози дастгирӣ кунед нархи чипта 45 сомай 10 та бигирен 1 та туҳфа кадоме дадонага чипта қадри фарқ надорад кадом шо ҷоизаи мара бурд мекунад болошда як айфони 17 Pro Max дига насиб боша туҳфа карда мешавад бардаро аз шумо эҳтирома хоҳиш мекунам ҳама касая дастгирӣ мекунед тестарак ҳамин бозира ҷанбаст кунед ба дастгирии беҳтарини шумо ҳаматон домад бурдборӣ хонем кадоме да чӣ намуди мошин мақбул аст обязательно дар комментария бинависа пага якшанбе бо мошин бисёртар меда наворо бисёртар мешава бардаро ҳазор раҳмат барои диққататон зиндаву сарбаланд бошед рафтем навори мошинбозоро гуфти гапо бозира тамошо бардаро Camry 2 японка бардаро японка медонед ки 85000 боло мешаванд поёне соз 2007 яка 2006 сол бардаро хулас нархи дастрасай марамад як гиду чарх мезанем бардаро арзонтар хулас бампер пеш кор дора як краска мекунем бардаро не ки хай нарх шуда хаёл мекунем ки арзанда бардаро бампери қафо бампер пеш краска мешава марамад ҳолати ин тараф як ҳолати салоншо мебинем дар қафо мебел салон мешава конечно ана лата салон потолок штоза бад нест без ключевой доступ 4 дар электро як тарафа мутиру коробка автомат климат контрол старт-стоп бардаро бия капоч акшо ака киҷо шуд соҳиби мошин бия капоч акшо ви хулас ака мега капот шана чира троси капот кандагия бардаро мега ҳозир созиш кардестан хулас мотор коробка соза ака 100%. мотор коробка хадоё гарантияш қатъи пеш мешинозада юғи японка ино зада хулас хайрос мега якам японко хиш нозада меша наш боша биё рақамо чанда 77000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табгу 937 16 66 61 марама рақамо зери наводай зан зани алоқа дабрен хулас бампер пеш бампер қафо як полни парёвка ча мекунем мошинча мошин меша биёин калава пус бизанем савдои конкрет накунем арзонтар генеравен мақсад мошин нонам дора бардаро рақамо зери наводай зан зани алоқа дабрен бардаро кия каф нархи дастрас кадом спед кад оша ака бениҳоят қимат гуфтеста буд мо саратса кардем задем савдо кардем бардаро мошина арзонтар мемонем кадом спед кад шерои нар оша хубиш дачая ки америка нест кореяи фул шай бардаро соз 2011 бардаро ҳуҷҷати солона утилизатсиямаш кардаги тайёр бамперои пеш партуника фаро лупадор марамад як ида чарх мезанем 4 дар безключевой ду дари пеш безключевой доступ да бардаро дарои қафо хулас марамад ҳолати қафош ана бампери қафо дачи партроника дугруштела бардаро ҳолати қафош харидоро боша обязательно гуфти гапо алоқа дабрем ки хеле нархо ред ки меғалта дарои қафо электропакет салона комплектатсияра бинед талхатона кафа 20 квадрат панорама дора бардаро задни мултимедия дора бардаро обогрев сидени дошта қафош бардаро комплектатсияи самолёт панорама безключевой доступ 4 дар электро блокировка дар то логотипои кия каҳаф памят сидени ду тарафа мотори состояние мошин гараин зурб да коробкаш боша автомат обогрев сидени дошта охлаждени сидени бардаро климат контрол да монитор калон старт стоп бардаро педалои заводскоиш бо хеле оҳанӣ буда бардаро биё капоч акшоака марамоз як ҳолати моторша мебинем бо видеорегистратори заводскои хичом корейскио хитон медонед ки я барбар видеорегистратори заводскои дори абиё мотор думима севни абиё мотор севним бардаро ҳолати фартуки пеш нозада стойко ҷошдаха яку моторша ношитаган леки сами главни мотор лавданаш қоқай нарх боша бардаро 81000 сомон боз муомила мешава кадом спед кад ош шава шербачо биё рақамо табугу ака 904 77 51 марама рақамо зери наводай занг зани алоқа дабрем марамад бардаро хундай саната нархи дастрасай кадом спед кад ош шава абиё мотор хулас ҳуҷҷати солона дора утилизатсия дора марамад як гида чамона гарени нархи арзон ва арзанда харидоро бошен ҳатман да алоқа бурем бардаро мошин чара на оҳо ози гуфти гапо ҳай кардан овардан дуровардан бардаро мошине ки нархи дастрас ва арзанда дара қафо электропакет марамад ҳолати салон хундай саната 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат дузони климат контрол як ҳолати моторшон биё ака капоч акшо
Ё. Хулас, боз як олати мотор шумо мебинем бардор нархи арзанда ва дастрас хайдуру бошин. Обязательно алоқа да бурен ки нархи арзанда хитом медонед ки 90000 боло андазе 95000 тоз буда. Абё мотор 2.4 GDI бардоро сборка Америка олати фартуки пеш мошин нозада. Хулас наш боша бардора 87000 сомон боз муомила мешава. Рақамо яка зери навордай занг зани алоқа да бурен лайк ва дастгира фаромӯш накунед. Кум бардоро подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ҳамун рӯзе ки расид бардоро ки финалам аниқ кардем. Ровна ба дастгирии беҳтарини шумо мо рӯзи финала аниқ кардем. Рӯзи 25 ноябр соатҳои 8 ба вақти Москва 10 шаби ба ватани худмон финали инами бозӣ худо хоҳад мегзара. Бардаро айҳози бидроин дастгириёра кадам бигирем ки мақсад чиптора тезтарак аки шарт нестай ки финала ба 26-27 мо ра бикунем. ҳамин дастгириётон ҳам хеле хуб кадам бигирем бардаро будаже дар 20-23 мумкин 100 билет не 100 чипта шава бардаро. Медорем айҳози дастгирӣ мекунем. Финал амон гуфтем на марҳамат финал мондем бардаро рӯзи 25 ноябр ки бардаро бози мо ҳама вақта честни буди честни мерава. Медонем ки эфир дар канали Топ Мошино мешава. Топ Мошино 01 ва Instagram ва TikTok ва Telegram канали Топ Мошино да эфир мешава ки зиёда ай 10000 одам ба камиш моро тамошо мекуна бардаро. Ба дили пур метонен айҳози чиптотона харидавам бигирен ки нархи чипта нархи дастас 45 сомон. Я риски шербача диди дар насиби тақдим хеле шоҷоизаи омади айма бурди. Нархи як дона чипта ба ҳама дастас 45 сом 10 та бигирен як та туҳфа мешава бардаро. 10 донагои чиптое ки шумо мегирен ку аксияи худша дора. Кадоме 10 дона чипта мегирам ма як та ҳисоби худам туҳфа мешава. Обши шумо да 11 дона чипта мерава. Болои и ҳама ёда насиб боша як iPhone 17 Pro Max туҳфа карда мешава. Биё як дар бораи мошинчото маълумот метавон. Сечкачаи пеши бозор комплектация элеганс бардаро мошинои хуб мондагиам. Лабаҳои антиблик хубиш дар чие ки автомат бардаро коробка автомат. Комплектация элеганс обогрев сидени асер задни шторка партроника қафо ҳама чӣ дора бардаро. Хубиш бо дар чие ки дискош аден дискои 210 ҳаме донед ки ба камиш 4500 сомона 4 та диска баллонои пачка хеле задагӣ хеле ки мошинои тайёрам барои шумо барои дастгирии беҳтарин то сидан хоҳиш мекардам бачаҳои на марҳамат сидани пеши бозор дискачои размери 15 шапалоқ размери 15 шапалоқ ҳаме донед ки ба камиш 3000 сомона қати баллонои нав метонед айҳози нави рақамои WhatsApp ки дидесем 556 320 салон чек та парто автоматиш ёкчи ба меша шербача дрым полни салафан печ клёнка печ мошинчо гарени зурай анаи сеюм шоҷоиза мешава ки ваз 2107 бардаро дискачои размери 16 торсай бардаро размери 16 ба камиш 5000 сомона қати 4 та балонакои нав як сола ҳуҷҷат утилизатсия гап хаварош қатия бардаро системаи музикаи зур монитор панитор ҳама чӣ дора бардаро 2011 обши 32000 пробег дора мошин раднои краска раднои детала шумо медонед ки хе мошинои мусурпусур намемоно мошинои зиндадил мемоно бисёри мардум ама мошин бурд кардагиан то ҳозира дар хизматам гуфти ки бо хизмат чона кардесен ами мошином насиб боша хизматия баъзе бардаро агар ба пул гуфти гапо ниёз дошта бошам мешава ки бисёр савол мешава ки акам шоҷоизои моро ягонча мисол бурд кунем агар меша ки ба ҷош мо пул бигирем метонем бардаро ҳами биё агар маъқул наши ҷош да сума айма зинда мегирем рақамои WhatsApp ба ҳама гуфти гапо маълумай ҳам зери навордай ҳам пеши мошинода 556 320 салом нес чек та парто автоматии иштирокчӣ бозӣ меша марҳамат бардаро боз як кемри ди навбатӣ комплектация эли бародаро таъинировка ҳуҷҷатош чанд қай то охири сола ҳуҷҷат таъинировка дора бардаро дискачои заводской ранги XL бори бардаро марҳамат ҳолати қафош марҳамат ҳолати тараф бампери қафо партроника то охири сола ҳуҷҷат утилизатсия дошта ё хавину мекунира маҳкама яка дарои қафо электропакет марҳамат ҳолати салон ира меоем мақсад бардаро меонаи пеш калао пус мезанем савдо мекунем 4 дар электро оғи дубайи сборкаи дубай буда бардаро марҳамат системаи музика стили ҷибел бори яна ки ҷибел нест биё капочак шоака хулас бардаро наш рози мемонем биёин калао пус мезанем пеш савдо кунем абиё мотор 2.4 хай дубайио 2.4 мешавам бардаро ҳолати фартуки пеш наш боша бардаро 80 чанд ҳазорака 88000 сомон боз муомила мешава бир рақамо табугака 987 28 97 66 марҳамат рақамо зери наводай занзаи алоқа дабрӯин бардаро бачаҳо Toyota Verso хоҳиш кардан марҳамат кадом успед кард оша нархҳои дастрас бардаро
Хулас, зборкай вафтим Европай бардара, амивател фардорай, мошинча тайра дискачои ранги кемриги XL даме биам тари. Солна уҷад утил дора? Утилизация дошта уҷатои солнаш бу чи деге сами главни бардаро ҳам нархш дарс расай, ҳам чихе бугун бардаро. Бо яга ҳашай хели яги шаши хели нест. Дарои қафо электропакет, марамат ҳолати салон, потолокш тоза. 4 дар электро, ду тарафа мултирул, коробкаш боша механик, климат контрол, старт стоп. Капочак шо ака. Марамоз як ҳолати моторш мебинем бардаро. Абиё мотор 1.8 бардаро, ҳолати фартуки пеш мошину зада. Мошина ака бениҳоят таъриф дорад ки мошинча тоза баъд дили пул устоошон қад биён харидорӣ кунанд. Нақш боша бардаро 88 000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табуго ака 904 06 9988 9988 ном арама рақамо зер наводай занг алоқа дабрем. Бардаро бачаҳо сечкачаи саб сафед хоҳиш кардан намаҳрамат комплектация элеганс абиё мотор дай як гашти автомат бардаро. Автомат бачаҳо комплектация элеганс саб сафед нархи дастрас. Хулас, марамат як ридо чарх не харидоро бошед алоқа дабрем бардаро, марамат ҳолати тараф. Тана шиша краска талаб не, дискачои заводской элеганзи худаш бардаро, марамат ҳолати қафош. Марамат як ҳолати ана багажша мебинем. Ин мошини хуҷанда ака? А? Даря у хуҷан. Чашкош варид нест бардаро, харидоро бошен алоқа дабрем. Чашкои тарафшан варид нест. Тағурашам бад нест бардаро. И ба фикрам дар мобайни 1100 ё 1200 просмотр 100% бояд савдо шава, барои ки нархи дастрас дарои қафои электропакет мебел салон. Комплектация элеганзи тоза, ана потолоки аликантара, барои ки мошин ҳам нарх шуда арзанда, ҳам бад нест бардаро. Ана круиз контрол дошта, коробкаш боша автомат бардаро, обогрев сидени асирам дошта, кондитсионерам дошта, 4 дарш электропакет, регировка боковой, автопилот, гап хабар. Биё капочак шо ака? Харидоро бошен хе шамол вури алоқа дабро ин ака бениҳоят қимат гуфте сабуд. Мо задем гуфтем ака барои подписчико арзонтар партнем мошини шумо тестар савдо шава. Агар оз бозор биё бозор аганда нархи беинсофиш гуфте се марамат ҳолати фартуки пеш. Стойкои ланҷроно ҷош да бардаро мошинча тоза буда. Чашкои пешам кафидаги нест. Нарх боша бардаро 69 000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табуго ака 904 06 9988 марама рақамо зер наводай занг алоқа дабрем.